ғишти пухта робот дар шаҳри Левакан, яъне ки дар Сарбанд як заводи нав кушода шуд. Мо кушода шудем. Ба пеш! размери ғишто бошад дӯстон азиз, дарозиш 25 мешавад, бараш 12, ғавзиш 6 сантиметр мешавад. Ин ғишти пухта дар чанд градус мепазад? Касоне ки медона, фикрошон дар комментар нависед. салому алейкум дӯстони азиз, имрӯзанги навори мо дар бораи ғишти пухта мешавад. Бисёр кас пурсида буданд наворгирӣ гуфта. Ина мо омадем дар шаҳри Левакан, яъне ки дар Сарбанд мешавад. Хоб дӯстони азиз, ин ғишти пухта дар чанд градус мепазад? Касоне ки медона, фикрошон дар комментар нависед. Анакун нархош бошад дӯстони азиз, ғишти пухта дар ҳамин завод 95 дирҳам бор карда метиҳад. Касоне ки домсоз бошад ё ки бисёртар харидорӣ кунад, иншоалло бо нархош дагаурной мешавад. Агар шумо харидорӣ кардани бошед, рақамҳо дар рӯи экран ҳаст. Бемалол занг мезанед, шумо кадом ноҳия ё ки кадом шаҳр бошад, занг мезанед, то куҷора бурдан нарко бошад, ҳамаша барои шумо мефаҳмонад ва суммаш чанқа мешавад. Акнун бошад дӯстони азиз, дар як камаз 8000 дона бор мекунад дӯстони азиз, бемалол бор карда бурдан мегирад. Сифатош хуб аст дӯстони азиз. Ин завода сохтагиш тақрибан 1 моҳ шудааст ё ки нашудааст. Нав кушода шудагия ин завода хитойхо, яъне ки дар шаҳри Левакан нав кушода сохтанд дӯстони азиз. Акнун сифатошро нишон метем, чӣ хел сифаташ хуб аст. Марҳамат як пештарак мебиёрем, нишон метем. Метавонем ки ин ғишта бемалол барои аблисош низ чиндам, бемалол хонатонро хушур кардан мегиред, тамошо кунед. Сифатош хуб аст. Яъне ки завода нав сохтагишта 1 моҳ шудааст. Медонем ки бо завод нав сохта бошад, сифато иншоалло боз хуб рафтан мегирад. Чӣ хел бор кардеста, чӣ хел пазонда, ҳамаашро барои шумо фаҳмонда нишон метем. Пеш аз навор тамошо кардан лайкора фуромӯш накунед. Касоне ки ба ҳамин гуна ғишти пухта лозим бошад, ҳамин видеоро максимали поделис кардана фаромӯш накунед. Размери ғишто бошад дӯстони азиз, дарозиш 25 мешавад, бараш 12, ғавзиш 6 сантиметр мешавад. Ина дӯстони азиз, мошина бор кардеста, мошини калон аст, яъне ки 8000 дона ғишти пухта бачаҳо бор кардеста дохили шаҳри Бохтар барои домсозо бурдеста. Марҳамат шумо омада дар ҳамҷа бо нархи дастрас харидорӣ кунед мешавад. Тарафи сушилка ва печка омадем, тамошо кунед дӯстони азиз. Дар ин ҷо якум сушилка дар чанд соат месад ва ин су мегузаронад. Дар ин ҷо тақрибан 900 градус боло гармида месӯзонад. ҳозир дар он дар ғишто пазондаиста чӣ хел гармӣ ҳаст, ҳозир барои шумо дар он дар омада нишон метем. Аз дур нишон метем. Тақрибан 900 градус гуфт. Алова бинед чӣ хел печка пазондаистаи ғиштора. Акнун усу рафта намешава ваҳшем. Мо айдур сим кардестем. Овози ғишта бинед чӣ хел пухтагия. Ина дӯстони азиз, бо печкаш омадем, як пештар мебурем нишон метем. Даҳанак шавӣ мекунем. Як алова бинед. Бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. Ина як мепартем, тамошо кунед чӣ хел пухтаистаи. Дар онда дӯстони азиз, тақрибан 900 градус зиёд боло аст дӯстони азиз. Печкаро бинед. Ина дӯстони азиз, чандин падонҳо ғишто тайёра. Марҳамат шумо омада бемалол харидорӣ кунед мешавад. Рақамҳо дар зери навор ҳаст, занг мезанед. Агар аз номи канали Колхозобод ТВ гап задем, барои шумо бо худохоҳад боз ягон сум арзонтар карда метиҳад. Нархоша боз як бор дига гап зада мерем. Дар завод 95 дирҳам бор карда метиҳад дӯстони азиз. Манзилимон шаҳри Левакан, яъне ки Сарбанд мешавад. Бемалол ҳамин завод омада бо чашми худатон бинед ғиштора, сифатош чӣ хелай. Марҳамат харидорӣ намоед. Касоне ки ба ҳамин гуна ғишти пухта лозим бошад, ҳамин видеоро максимали поделиса кунед. Видеон маъқул шуда боша, як лайкора фаромӯш накунед. ғишти пухта робот мешавад. Саломат бошед дӯстони азиз.